ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Имрӯз хостум баҳри фарзандҳо самбуса тайёр кунам. Зулай гирифтаги маразелник доштум, гирифтум ай маразелник. Ана ҳамихал самбусаи кадугӣ кардам дӯстони азиз. Самбусаҳом тайёр шид. Хай печондану чӣ карданша нишон надодум. Рости гап фарзандо кадугиро нағз намебинанд. Барои ҳамон қара як лист кардум, ки гарму гарм да гармиш мехӯранд. Баъде ки истод дига намехӯранд гуфта. Як листам хел самбусаи хуш рӯи бам мазза кардам дӯстон. Шумоам баҳри фарзандо тайёр кунед. Имрӯз рӯзи ҷумъа. Фарзандо саҳар завтрак намекунанд, мактаб мераванд. Ай мактаб меоянд, самбусаи гармак иншааллоҳ ки маҳқулшо мешава мехӯранд. Ана мехӯрад дӯстони азиз, самбусаи хуш рӯаки ба маззаи хрустяши. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, подписатся кунед, поделиться кунед, илтимос дастгирӣ кунед. Ана мехӯрад дӯстон. То ахири навор бо мо бимонед. Иншааллоҳ ки навори мо ба шумо маҳқул мешавад. Самбусаи кадуги алафира нағз мебинам худам. Гӯшти хай ба мазза хушрӯае неким ҳамаи чизда гӯшт медозӣ, каду зо алаф ҳам хеле чизора кам истифода мебарем. Барои ҳамон қара самбусаи кадугӣ мефоридад. Ана мехе иҷа абеда оши угро кардам. ана мехе дӯстони азиз, касоне ки хурдест аст ба шумо иштиёи таом, ба мо низ ҳамчунин. Дастархони хоксоронаи мо. дӯстони азиз, иҷа хостум ки як намуд печени сочники тайёр кунам. Баҳри шумо навор кардам. Шумоам хеста барои фарзандҳои худ тайёр кунед гуфта ба навор гирифтум. Кор нарафтем имрӯз, кор набудааст. Баъдан хостум анамиха печенакҳои сочники тайёр кардам. Ба фикрам ки ҳаматон медонед сочникро карда. Намеха сметана, шакар, зарди тухм, камтарак намак, баъдан 100 грамм сливочное масло. ана ҳамихел ҳамаша кофта орд дохта хамирамона мешӯрем.
ана ҳамихе хамирмо нашуридем, мемоне як дамак меиста то начинкамона тайёр кардана. Рости гап холодильникда начинкаи тайёр доштум, ҳамун начинкам ҳайф нашава гуфта ҳаме хамири сочникиро гирифтум. Иҷа дӯстон форма надоштум, ҳамихе ба калқатӣ кардум. Рости ба калқатӣ камтар майда омад, вичам камтар дигар хел омад. Ҳамихе специална формачка боша, гурдошон арача хушрӯ кардагӣ хушрӯ мебиёя. Хай ба ҳар ҳол иёам хушрӯ омадан, ба маза омадан. Ана ҳамихе ба калқатӣ майдача омад. Баъдан зволаи дуюмаша пиёлаи чӯй хурқатӣ кардум. Агар шумо формачка дошта боше бикунӣ хушрӯ меоя формачка қатӣ. Хай и барои хӯрдани худмон ки буд, ҳар хел кардум. Хай и канали ма канали рецептҳо нестаю, чӣ хеле ки хонада истифода мебарам, мисол чизе ки ҳаст ҳамон, хай барои шумоам навор кардум. ҳамихе дӯстони азиз, боз такрор мекунам, лайка фаромӯш накунед, поделиться кунед, подписаться кунед, илтимос дастгирӣ кунед. ана ҳамихе ҳамаша творогоша мондум, ана ҳамихе печондум. Камтар творогош айлаваш биромад, хай тоза кардум лавдаанша, и дуюм зволамай ҳамихе пиёла қатӣ кардум. Пиёла қатӣ хай камтар калон калон омад, вичам бохшрӯтар шид. Азбаски начинкаам бисёр буд, бисёр дохтум начинкара, ҳайф нашава гуфта, хай барои хӯрдан мешава. пиёла қатӣ калон калон омад, хушрӯ хай. печонданшам оқа қин нестай. метавонед ки лавоша маҳкам кунед, ранги пирашки маҳкам боша, мисол творогтон намебуроя. Хай ман ҳамихе кардум. Ман бисёр дохтагиам начинкаша маҳкам кардан камтар қинтар мешед. Ана сочникои мо тайёр шид. Болаша сахарни пудра бояд мешапидем. Хай ман нашапидум сахарни пудра, худ ширини бад мешид. Ширини бад буд, бо ширин мешид гуфта сахарни пудра накардум. Рости гап ҳамихе делис шид. ҳамихе гармо гарм кӯдако хӯрдам. Барои сахарни пудра карданам менашид. Ана ҳамихе болош хрустяши, мобайниш сочни ва маззаи хушрӯ омад. Шумоам баҳри фарзандҳо тайёр кунед. дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо ки то ахири навор бо мо будед. То наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед.